Салом алейкум, атонаи азиз. Савол доданд ки чӣ шуд ки шумо дар экран буромадин, дар мон комментария кас неста. Мо ба шумо гуфтанем ки ман аз соли 2020 вақти ковид-19 шудаги буд ки ҳамон сол мехостам ки сайт дошта бошем, ки дар сайт ба одамо дар бораи чӣ тавр табобат кардан аз ковид озод шудана ба одамо расонам, ки дар Чечня будем. Ягон кас маро вай накард. Чӣ мегӯям, нафаҳмондам. Ҳамин шиносон гуфтанд ки мо намедонем чӣ хел сайт кушодан мумкин аст. Ҳамин ният қати хостам вай кунам сайт кушом, аудитория дошта бошам. Лекин баъд мегӯям ки дунё ба умед, шайтон ноумед. Мегӯям ки зиндагӣ бо орзу ширин набуд, зиндагиро орзу ширин набуд. Порсол дар ҳамин медколлеҷе ки дар Россия мехонам, дар 4 курсим порсол духтара қати шинос будам. Ба ҳамон дар вақти перерив дар коридор истодаги будем, дар скамейка шта гап мезадем. Ба гуфтам ки ҳамин хел Альбина ном дорад. Гуфтам Альбина, гуфтам ман мехоҳам ки сайти худо дошта бошам. Багӯ агар хоҳӣ ман тора ёрдам мекунам. Ба ҳамон вай кард, ёрдам кард. Сайта пори накай моҳи ноябр на 1 сол 2 моҳ меша бигем. Дар 7 ноябр буд охир аввалин видеои ман дар ин чиз монда буд дар интернет. Баъд ин ду сабаб. Неким сабаби асосиш буд. Я сабабаш ки гуфтам ки вақти ковид мехостам ки видео кунам. Якумаш дуюмаш ки хостам ки мисол сабаби якумаш. Сабаби дуюмаш ин буд ки мехостам ки мисол дар бораи табиат, дар бораи мисол ки ватан, яке рафти ватана ба одамон шинос мекунам. Ҳамин ният қати дута мегӯям сабаб. Лекин сабаби асосиш ине ки дар ҳадиси пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ки касере ки худованд чӣ илме метиҳад, чӣ саводе ки метиҳад, ҳамонро ба халқ мерасонад. Чизе ки ҳақиқатан медонад, мисол чӣ сухани хуба, мисол нисбати эҳтироми падару модар, нисбати мисол чӣ мегӯянд, ба касе кордор наштан, дурӯғ нагуфтан, фиреб накардан, чизе ки инсон як оята я ҳадиса медонад, бояд ки ба халқ расонад. Вақте ки ҳамон одам ҳамин ояту ҳадиса медонад ва ба касе намерасонад, дар як ҳадис хонам ки дар забони ҳамон инсон вақте ки аз дунё мегзарад, ку дар оташи ҷаҳаннам оҳана доғ мемонад. Дар забони ҳамон одаме ки ҳамин савода дошту нарасон, доғ мемонад забонша, ки барор забонта мега, барор мега чаро донистию хомӯш нишастӣ ба одамон нарасондӣ. Ман дар ҳамин видеое ки ҳозир дар ҳамин ютуб мегузорам, ку мисол дар видео ман ягон сум ба даст намеёрам. Ҳамин сол Тоҷикистон рафта будам, келинмон, як келинмон узбекай гуфт ки апа шумо ай сайтон, ман гуфтам сайт дорам. Ай сайтон чанд суми кор мекунед? Ман гуфтам ман ягон сум пул кор намекунам. Гуфт чӣ хел шумо бепул гап мезанед? Ман гуфтам худованд мара метиҳад гапе ки ман мезанам савоб, ай ҷои дига мара метиҳад аҷрша. Багаштам гуфтам як зама масъалаи тоҷикия гуфта қар намекунам. Гуфтам тоҷикиҳо мо як гап хишрӯ мегӯянд, тоҷико инга гуфта ба дунё омадагиянд, узбеко танга. Ҳамин узбеки ҳасти гуфтам тангара дӯст медорӣ? Сума гуфтам синаш. Сума ки дӯст намедорам. Гуфтам ҳо сума мо дӯст намедорем. Лекин сум мода дар кора. Мо мегӯем ку як шиноси ма Чечня мегӯяд ки мо пула дӯст намедорем, ки пул мода дар кора. Гуфтам хеле кардин, лекин сум гуфтам ман кор намекунам ютуб. Шояд дар байни шумо касе ҳам интерес дошта боша ки ҳамин чӣ қадар сум пул кор мекарда боша. Ман ягон сум пул кор намекунам ютуб. Худованд моро офарида дар ояти Қуръон мегӯяд касе ки худованд битарсад, худованд як ҷои ризқ метиҳад ки ӯ банда худаш намедонад ки ҳамон ризқ аз ҷо омадаст. Лекин худованд мара ҳисодиҳанда. Наёфтам сум гишна рӯза мегирам. Инҷа бо толик шидем бахшед. Наёфтам сум гишна мегардам, рӯза мегирам. Ҳолон ки дар як билетое ки кор мекардем дар вақти ҳамон имтиҳоннома дар як билет омадагӣ буд ки бемории ғадуди зери меъдаро чӣ гуна тобат кардан мумкин аст. Бемории ғадуди зери меъдаро медонед бо чӣ тобат мекардем? Бо гуруснагӣ, голодание. Поджелудочная железа ку ғадуди зери меъдааму ра ба гушнагӣ тобат мекардем. Дар ҳамин тиби муосир, медисинаи навда. Ба вақте ки дар таҷрибаомӯзӣ будам дар больницаамон, баъд медсестро мегуфтанд ки ту чӣ ба намехӯрӣ? Мегуфтам ман вақти хӯрдан надорам, лекин ман рӯза мегирифтам. Ҳамин 4 соле ки ман донишҷӯ будам, минат нашава рӯза мегирифтам, барои ки вақти хӯрданам надоштем. Ич мегӯянд меъдара вай накунам, ай кор нарорам гуфта рӯза мегирифтам. Баъд дар вақти ҳам таҷрибаомӯзӣ медсестра мо мегуфт ки чӣ ба ту намеқати мо чой бихӯрида вай чӣ ҷо ҷоям чой хӯршан. Мегуфтам не ман вақти хӯрдан надорам. Баъд гуфтанд фаҳмидем ту чиро намехӯрӣ, ту рӯза дорӣ, ту рӯза мегирӣ, пост да держиш. Мо медонем ки мусулмонҳо пост мегиранд, лекин дар як сол як бор ту чӣ хел кай ки мебиёй ҳамин чизи практикот намехӯрӣ. Ба ман гуфтам ки ҳамин савол гуфтам шо ки ҳамин савола ман дар имтиҳон
ёфта будам ба гуфт ки значит ту гуфт поджелудочник давай мекунӣ ки касал нашавад. Ман гуфтам поджелудочник не ин рӯза барои ҳамаи даруни инсона чӣ хеле ки мо мошина мебарем ремонт мекунем даруни инсона ремонт кардан дар кора таъмир кардан кор мехоста мегӯям ки нафси бад балои ҷон ин нафс ҳарчи мехоҳад ки бите охир муфта дарун пур кунам лекин ай таъмир кардан дар кора барои ҳамине барои шумо бо ина ҳадиса ёдам омад бо ина чӣ омада ёд ки мисол чӣ мегӯянд барое ки савол додиянд ки чӣ шуд ки шумо дар экран баромадем. Шумо ҳайрон мешавед ки яке зан модар дар экран бароя зан модар хуб надорад ки дар экран бароя гап зана фикр андешаҳош таҷрибаи ҳаётиш ба як кас мисол маълумот я шумо давай меша чизи чӣ мегӯянд нохос меша ҳайрон мешин. худованд дар ҳар як қавм дар ҳар як миллат як каса чӣ мекунад савод метиҳад ва фарқ надорад вай мард аст зан аст хоси худовандай чӣ қадar ки бинед дар ҳар як оила як шикаст ҳаста ку дар ҳар як оила ҳамия додагин шумо ҳозир ки ман видео дароз шудаст як видео декунам барои ҳамин мавзӯи ки гуфтам